тамошобино, инҷо ман ҳамроҳи фарзандо берун баромадам. Администратсия рафтам барои навиштани заявления таътили тобистонава. Нимаша металлург ба менависонам. ҳар сол ҳамунҷо дам мегиранд. Дуташа лесной долина мегӯянд. Лагери ин хел вайба природава. ҳамунҷо нависондам. Ҳамин хел 2 сезон ба нависондам. Дам мегиранд ҳамунҷо. Бонувони азиз, шуморо ба кор ба ширкати Атомӣ даъват менамоям. Ширкати Атомӣ дорои маҳсулотҳои хубу аълост. маҳсулотҳояш дар тамоми ҷаҳон эътироф гардидааст. шумо метавонед ба ин ширкат номнавис шавед, тариқи сохтани команда кор кунед ва соҳиби маоши баланд гардед. дар ин ширкат метавонед дар 6 моҳ 1 маротиба харидорӣ кунед. ва барои шаҳрвандони Тоҷикистон хушхабар дорам. дар рӯзҳои наздик дар Тоҷикистон низ ширкати Атомӣ филиалашро мекушод. иҷозатномаро ба даст гирифтанд. ба ҳамин хотир метавонед натарсида, духтарони азиз, бо шаҳрвандии Тоҷикистон, бо шиносномаи Тоҷикистон номнавис шавед. барои маҳсулот, барои маълумот дар бораи кор ба рақамҳои рӯи экран нависед. онҳое ки нав номнавис мешаванд, аз тарафи спонсор тӯҳфаҳо дода мешавад. биё Ҳасан Ҳусейн. Ҳасан Ҳусейн имрӯз мактаб нахондам. Ҳусейн имрӯз дистанционна буд. дигарош ҳамаш мактаба. ҳозир Настяам интизорем. ҳозир бояд Настя бирояд. ана ҳамин боло, ана ҳаминҷа мактаби Настя. ҳамин тараф. Не бурафтем хонавода. Магазин зайдём и что-нибудь возьмем. ана ҳамин центри шаҳри мо тамошобино. шаҳри мо майдача. монанди шаҳрҳои Тоҷикистон ба Бӯстон, Собиқ Чкаловск, Қайроқум. ана ҳамин шаҳрҳо ба монанд. шаҳрҳои майдава. Настенькая встречать кардем, пешвоз гирифтем. акнун хона рафта истодаем. ана духтаро тоҷикия намедонад мегӯед. бачаҳом тоҷикия намедонанд, духтаротон намедонанд мегӯед. ҳамаш медонад тоҷикия. инҷо бошад як намуд випечка омода мекунем. хамир дрожжевой мешавад. дрожжаро ана михел ман чун ҳар вақта апара мекунам. апараро нишон додагӣ ҳастам. дар видеоҳои пештара метавонед бубинед. хамири ҳамихел стандартни дрожжевой мешавад. як дона тухм кати, шакара камтар илова мекунем, равғани сливочный кати, намак ва ванилин. ва шира камтар гарм мекунем. равған кати омехта мекунему, ҳамихел мерезем, хамира мешӯрем. хамир тақрибан ним соат пас аллакай тайёр мешавад. барои он ки шира гарм кардам, равғана гарм кардам. то баланд шудани хамир ман агаротоя об мерезам духтаро. то охира бо мо бошед. имрӯз як пухтупази осунак тайёр мекунем. Надо будет вот этот скотчем завязать. Открылась уже. Угу. Бабушкин двухсторонний скотч был. Надо двухсторонний скотч взять и прилепить. Вот прям вот это вот прям засохнет. Может, то, что мы водой холодной поливали. Да, и так, да, в тот день же холодно было, мы еще водой прям поливали. Даже холодная. Душ надо купить нам, чтобы... Душем поливать. Что у тебя с глазом? Ну, сейчас попало теперь валить. Попало что? духтаро оиди ҳамин оҳанакҳо гуфтагӣ будед ки
барои чи ин оҳано истодааст монанди тоҷикистон ҳамин хел гирифта оҳана бе оҳан агарот кунед. Оҳан барои чи духтаро анамин ограждение барои он ки вақте ки хунук мешавад пакет метушем монанди парник мешавад. Инҷа тез ҳаво гарм намешавад ку тарафҳои тоҷикистон бар ин нест. ҳам гармия медорад, ҳам вақти об додан ба намия медорад. Ҳамин хотир инҷа ҳама ҳамин хел мешавад. Ина ҳамсояҳоям ҳамин хел кардагӣ. Фоидаш ҳамин хел будааст инҷа. Растия фоидаш ҳамин хел. ана духтарои азиз, ҳавле шуштем, акнун гулои об додем, об рехтем. Акнун даромада ҳозир пухтупаз мекунем. Хамири ман уже тайёр шудагист. ана ҳамин хел хоҳарони азиз, ана хамири мо тайёр шуд. Акнун ҳозир рулет формировать мекунем якҷоя. духтаро хамира дидед чӣ хел хамири воздушне мешавад. Апаракати ҳама вақт хамир тайёр кунед, хамир шуред, воздушне мешавад ҳамин хел. якчанд қисм ба тақсим мекунем ва рулетҳои майда майда тайёр мекунем. духтарои азиз, мехостам ба як комментария ҷавоб гӯям. Яктониву якчанд маротиба навиштан дар бораи зане ки дар хонаи мо зиндагӣ мекунанд пурсидед бо кӯдаки майдашон. таърихи ин занро агар худашон иҷозат диҳанд ман барои шумо нақл мекунам. чӣ хел бо 4 кӯдакашон шавҳарашон монда рафтанд. ин зани тоҷик ҳастанд ва мехостам аз забони худашон шунавед. агар иҷозат диҳанд дар влогҳои оянда шумо дар бораашон нақлашонро гӯш мекунед ки чӣ гуна зиндагишон вайрон шуд бо 4 кӯдак. чӣ сабаб шуд ки зиндагишон бо 4 кӯдак вайрон шуд. ҳаёте ки зиндагие ки 12 сол ҳамроҳи шавҳарашон зиндагӣ мекарданд дар як муддат оила пароканда шуд. барои чӣ сабаб дар влогҳои оянда насиб бошад нақл мекунем. хамирро анами хел тунук мекунем духтаро ва сгушёнкаи варёнка дорам. варёнкае мемолем. мумкин вай кати варёнка нерӯ шоколадной паста кати ҳам мешавад. чизе ки дар хонатон бошад ҳамон чиз кати начинка кунед мешавад. ҳамин хел тунук кардем. акнун сгушёнкая мемонем. ина бинед консистенсияшам нас. боварӣ дорам ки намерезад, вайрон намешавад. лекин бисёр молидан шарт не духтарои азиз. ин ман мисол баъзе вақт пирогам начинкаша камтар мемолам, менависанд ки эконом кардед, ин хел кардед, он хел кардед. Не духтаро, ин бо нияти экономия не, ин бо нияти он ки нарезаду листо насӯзад. ба ҳамин хотир ман камтар мешакам, камтар мемолам ҳамин вайба пирогба. ана ҳамин басанда духтаро. хел мепечонем. ана духтаро ҳамин хел карда 3 донаша як листа мемонем, 3 тоша ҳамин хел формировать мекунем. баъд тухм мемолем.
духтаро, ин камтар михел безе пешонда. духтаро, як лист рулет кардам. Акнун инаша круассан мекунам. Фарзандонам круассан заказ кардам. Круассан тайёр мекунам. сливочный масло мемонам камтар. об карданам мумкин буду, лекин ман хостам тезтар тайёр шавад. Ана михел мемонам. ва аз болояш зуволаи дигария мемонам. баъдан слайон мешавад. круассанҳои слайон мешавад. ана ин тарсветин дуюмашам тунук мекунем. ва зуволаи севимина ман михел мемонем. ана духтаро, ана михел тахтаи мо диагонал. ана духтаро, ана михел пурра дар рӯи тахта тунук мекунем. диагонали тахтаи мо 50 сантиметр ба фикрам. ва мебурем акнун. намехел духтаро. акнун кам-кам варёнка мемонем. ана духтарои азиз, ина мехел мепечонем акнун. духтаро, духовкая гирон мекунем 180 градус ва тухмои мемолимо мемонем. ва акнун духтаро, клеёнкая аз инҷа мегирем, мепӯшем ҳозираш ба круассана, инаш ба тухма мемолему дар духовка мемонем. оиди духовкаи ман пурсида будед духтаро. духовкаи ман электрический, фирмаи Gefest, бренди Gefest, беҳад духовкаи нағз. выпечкаҳоям чхеле ки мебинед ҳамаш нағз мебиёд, сурхак. барои худатонам агар дар нақша дошта бошед духовкаи нав гирифтан аз ҳамин гиред. духовой шкаф ин хелио ман ба рости гап кухни майда, ба ҳамин хотир ман ҳамин Gefest интихоб кардагӣ. ана духтарои набинед чӣ хел аҷоибот шуда истодааст. беҳад воздушный. ана духтаро, круассанчикои моям тайёр шуд. ина бинед чӣ хел шуд духтарои азиз. беҳад болаззат шуд. як донашкати одам сер мекунад. ана духтаро, выпечкаи мо омода шуд.